бузургтарин дастовард барои ҳар як давлату миллат истиқлолу озодӣ ба ҳисоб меравад. истиқлолият нишони озодӣ, рамзи саодат ва бақои миллати тоҷик буда, тоҷикистони азизи мо маҳз бо шарофати он ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва дар харитаи сиёсии дунё бо ҳама хусусиятҳои давлатдорӣ арзи ҳастӣ намуд. маҳз дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи кушониёни вилояти Хатлон ҷиҳати татбиқи амалии нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи амалисозии нақшаву лоиҳаҳои ободониву бунёдкорӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди идона истиқбол намудани ҷашни бузургу пурифтихори миллати саодатофари кишвар 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардида давоми солҳои охир марҳила ба марҳила амалӣ гардида истодааст. бо хомат афрохтани биноҳои баландошона, марказҳои хизматрасонии маишӣ ва ободу зебо гардонидани қаламрави ноҳия аз ин иқдомҳо ба шумор меравад. зикр кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо саҳми бевоситаи соҳибкорони ватанӣ рӯз то рӯз диёри бииштосоямон ободу зебо гардида истодааст. ин ҳам албатта дар заминаи тақвиятёбиву дастгириҳои созанда ва некбинонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ мегардад. имрӯзҳо дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳия шароити мукаммали кору зиндагӣ ба мардум мавҷуд мебошад ки сокинон ин ҳама пешравиро самараи истиқлоли давлатӣ медонанд. ҳар нафаре ки ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии ноҳия ба сайру гашт мебароянд аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва аз ҷилои илҳомбахши чунин манзара ба худ ғизои маънавӣ мегиранд. бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имкониятҳо бештар истифода менамоянд.